ҳавотон ба салому алайкум дӯстони азиз. Ман имрӯз мо дар шаҳраки Шайдон дар булоғ қарор дорем. Бисёри одамо булоғ гӯем шаҳр номаш навшудаги қаҳрамон. Имрӯз бозор барои як сайру гашт омдагӣ. Марҳамат дӯстони, ҳамаш наворо барои шумо. ҳатман наворо то охир тамошо кунед. То нарху навои авзе мефаҳмем, нарху наво тиҷи тамошо хоҳед кард. Нарху навои дар Шайдон чӣ хел ҳаст ва метавонед аз ютуб канали нарху наво тиҷи ҳамаи видеоҳои моро тамошо кунед дӯстони азиз. рафтем ана инҷа ҳамаш бозор. бозор ноҳияи ҳашт ҳамаш ки гиҷонда ховардага савдо кардан мегарданд. инҷа бозор, бозори шаҳраки Шайдон ноҳияи барои он подписчикое ки ягон бор инҷа дидаги осон не, барои ҳамин навор бигирифтидем. ҳоли нарху наво тиҷва нархҳои фаҳмида камтар бошад, дам нархҳои фаҳмида ҳам отонба гуфта мегузарем. ҳозир моям худомо намедонем ки ин гиҷонда чӣ ҳаст. барои ҳамин есин ба есин гаштем. тошни намедонем ҳозир чизи дакор ё мо гиҷонда. ҳозир бисёри одамои нарху наво тиҷа мебинем подписчикое ки ҳастанд. сабаю, кафтару, гову, гӯспанду хеле чизо бисёри одамо ҳастанд. лекин барои унҷа хоҳаромо, модаромо ҳастанд, ҳатман ҳамин гуна материалҳоро сиёмка мекунем. худохоҳ аз нарху наво тиҷи тамошо хоҳед кард дӯстони азиз. инҷа мана бозори шаҳраки Шайдон. дашти киҷо мерем? ҷӯча гӯсинои берем чи мумкин вай тарафон деме. ҷӯшанда мешад ки намедонам. дӯстони азиз, ҳатман комментария гузоштанро ҳеҷ вақт фаромӯш накунед. он ба касе писанд омад ҳатман нависом. худо хоҳад мана боз сиёмка мешад барои ҳамаи шумо. ана уҷа курткаҳои зимистониам бурумдагӣ. ҳатман оле як камтар вақтомо ҳаст. як ҳама ҷои бозори шумо нишон мекунам. баъд нарху навоша мефаҳмем дӯстони азиз. онамедем ки ин тошни куҷош куҷо мера. хай чазда гаштем. ки намедонад ки ин раҳҳо куҷо ва мо инҷагӣ не намедонем ки тошна ин раҳ куҷо мебуруд. хай рафтидем. видеои шумо ҳатман то охир тамошо кардан гиртон дӯстони азиз. با ما بودن رو هیچ وقت فراموش نسازتان. چیه تاندمو شد نیست تو؟ پرده ها 100% гарант ҳаст ки бисёри подписчикҳо чӯ пардаҳои нархша напурсидон мегӯед. хай чунки камтар вақтомо танг чизои дакори ҳатман нархҳоша мефаҳмем. аз нарху наво тиҷи нархҳо бохабар мешавам дӯстони азиз.
ها چی؟ این یکو گیجا ها؟ نمونه اگه آزی نرخون نوایی سیام کم کنیم انگاه و چیزای دکاری ایبا میپرسیم گیجانده ها رفته وای میکنیم دم چیزایی میگیریم ادام براییم در شی اگل کارام ها میگیرم رفته چی میگیره دختر؟ من اینجا صندوق و پندوق بود از یک نرخش فهمیم جور چیه؟ صندوق جوان و من اینجا هم ده همش سیاق بفکرم گوارای و دیوان و تودای سودای و او پایین ترانه نمی صحبه ما با اجرتان چه با یا نمی